будет вкладом в развитие нашей экономики. Обязательно приходите со своими друзьями и коллегами на форум G5. азизҷон азими навовари ҷавон дар соҳаи технологияи муосир мебошад. ӯ ҳамагӣ 23 сола аст. новбаста аз сину соли ҷавонаш ӯ дар тоҷикистон ва берун аз он, аз ҷумла дар амрико ҳамчун соҳибкори муваффақ шинохта мешавад. ҳарчанд дар хориҷи кишвар низ комёб шудааст, вале некбинияш нисбати тоҷикистон ва ояндаи дурахшони он ӯро дубора ба ватан овард. дар форуми соҳибкори G5 таҳти унвони таърихи муваффақиятҳои соҳибкорони ватанӣ ки бо иштироки зиёда аз 700 нафар соҳибкорон, намояндагони вазорату идораҳо ва шарикони рушд доир гардид, азизҷон вобаста ба мавзӯъҳои мубрами фаъолияти соҳибкорӣ ва таҷрибаву муваффақиятҳои худ ибрози назар намуд. дар қатори азизҷон азимӣ дар форуми навбатии G5 ҳамчунин 4 соҳибкори муваффақи тоҷик ҷуразода Дилшод, Нафиса Имронова, Носир Мирзо ва Мирали Яҳёев доир ба мавзӯъҳои роҳҳои муваффақ гардидани соҳибкор, рушди малакаҳои ҷавонон ва инкишофи зеҳни сунъӣ дар Тоҷикистон, қадамҳои аввалини фаъолияти соҳибкорӣ ва ғайраҳо суҳбатҳои ҷолиб анҷом доданд. лозим ба зикр аст ки ин чорабинӣ чанд сол аст аз ҷониби муассисаи давлатии ташаккул ва рушди соҳибкории Тоҷикистони назди Кумитаи давлатии сармоягузорӣ ва идораи амволи давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон ташкил карда мешавад. яке аз ҳадафҳои ин форум ин пеш аз ҳама баланд бардоштани савияи дониши соҳибкорони ҷавон, ташвиқу тарғиби фаъолияти соҳибкорӣ миёни ҷавонон, роҳнамоӣ намудани онҳо ҷиҳати пешбурди фаъолияти соҳибкориашон мебошад. инчунин қайд кардан зарур аст ки ин яке аз чорабиниҳое мебошад ки барои мусоидат ба фаъолияти соҳибкорӣ, мусоидат ба беҳтаргардонии фазои соҳибкорию иқтисодии мамлакат мебошад. зеро соҳибкорӣ яке аз самтҳои афзалиятнок ба шумор меравад ва рушди иҷтимоии иқтисодии мамлакат аз он вобастагӣ зиёд дорад. бояд гуфт ки пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон пайваста дар ҳама суханрониҳои хеш ҷиҳати дастгирии соҳибкорӣ, махсусан соҳибкории хурду миёна ва амалигардонии стартапҳо дар кишвар таъкид менамоянд. таъсиси грантҳои президентӣ, барномаҳои гуногуни дастгирии давлатии соҳибкорӣ, қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи фаъолияти соҳибкорӣ, таъсиси фондҳои дастгирии давлатии соҳибкорӣ ва ғайраҳо аз қабили чунин тадбирҳои муҳим мебошанд. табиист ки баргузор намудани чунин форумҳо метавонад дар ҳавасманд гардонидани соҳибкорони навкор, пайдо кардани шарикони нави тиҷоратӣ ва ба роҳ мондани ҳамкориҳо миёни соҳибкорон мусоидат намояд.